салому дуруди бепоён ба ҳар яку як шумо бародарону хӯрони муҳоҷир, бародарону хӯроне ки дар муҳоҷират қарор доред, берун аз муҳоҷират ва қонунгузории Россия ба шумо писанд асту, шумо ӯро пайгирӣ мекунед. ҳатман навори моро то охир тамошо карданро фаромӯш накунед. дар сари навор бошад, дар охири навор бошад ё дар байни навор бошад, ҳатман маълумоти даркориро барои худ пайдо мекунед. имрӯза навор дар бораи ВНЖ, паспорти русӣ, ҳуҷҷати ронандагӣ ки бекор карда мешавад то моҳи апрела ва ани ки бекор карда намешавад ва барои рондани мошин ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ кор медиҳад дар Россия, тарҷума яъне ки перевод дар кор аст ё не, ва дигар чизое ки ба мо дар бораи амнистия 30 декабр ба имзо расид гуфта мегузарам. ҳатман навор бисёр навори ҷолиб ва навори бафруҷа. мақсад ки ман ҳозир дар ними шаби навор карда истодам барои он ки ба шумо пурра карда ҳамаша якта ба якта фаҳмонам. шахсоне ки ба шабакаи мо обуна шудагӣ нестед, ҳатман обуна шавед, зангозачаро гиром монед ки то ки хабарҳое ки дар бораи қонунгузориҳо шуда мегузарад ба шумо якум омада расад. инчунин ба телеграми мо бо ном Қонун РФ обуна шавед. ҳозир дар навор дар якум комментария мегузорам ва дар худи телеграм метавонед ки Қонун РФ нависед ва дохили шабакаи мо шавед. агар мо дар ҳамон ҷо 2000 нафар шавем, ҳозир мо қариб 1000 нафар, 2000 нафар шавем, ман дар омада ба саволҳои шумо посух медиҳам ва як проектҳо ҳаст дар бораи чӣ хел карда бо пурратар барои шумо маълумот пешниҳод кардан, ҳамаша дар ҳамон ҷо маслиҳат карда мегузарем. касоне ки шабакаи мо ба шумо писанд нест, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, навори моро тамошо накунед, навори моро набинед, барои драви тамом айпаи коротон шавед. чун мекунед дар омада як ҳақорати қабеҳ дода, як гапҳои безеб менависед. вақте ки шумо дар омада аз хонаводаи ман, яъне ки модари ману зани ману хоҳари мана ҳақорат мекунед, баъзед ман ҷавоб намедиҳам. ин чиро мефаҳмад? ҳамон чиро мефаҳмад ки ҳақорате ки ту маро кардӣ, ман ба ту споридам, яъне ки ту модару хоҳари худат ҳақорат кардӣ. барои чӣ? барое ки ҳар як модари тоҷик, хоҳари тоҷик, зани тоҷик модару хоҳари мо шумо аст. мо ҳамамо тоҷикем, тоҷик забонем, шири модари тоҷика хӯрдагӣ ҳастем. валлоҳ ҳар як модари тоҷик барои ман модар, ҳар як хоҳари тоҷик барои ман хоҳар. барои ҳамин ҳақорату чизои дашноме ки мекунед, ин зарари худатон. ба ман ягон чӣ надорад, ман гирифта блог мекунам, удалид мекунам. хай шумо агар ҳисоб кунед ки мисол гапҳои ман бар дурӯғ, барои чӣ дар омада шумо тамошо мекунед? накунед тамошо, тамом пропускат кунеду рафта ҳамон калазардое тамошо кунеду маълумотҳои даркориро ҳамон ҷо барои худтон пайдо карда медиҳед. дар бораи ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ ҳозир гапҳо бисёр ки 1 апрел ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ бекор карда мешавад, дига мошин ҳай карда намешавад, такси ронда намешавад. дар асл ин хел нест. дар асл ҳамин хел аст ки шахсоне ки ВНЖ ё ҳуҷҷати шиносномаи русро то 1 апрели 2024 гирифтагӣ, 1 сол ба аём муҳлат дода шудааст ки то 1 апрели 2025 ҳуҷҷатҳои ронандагии тоҷикии худро ба российскӣ табдил диҳанд, яъне ки иваз кунанд. вагарне агар қабли баъди 1 апрели 2025 шуморо бесправ оформид мекунад ва бурда 15 сутка маҳкам мекунад, ё ки 15 то 25 ҳазор штраф дорад. барои ҳамин шахсоне ки ВНЖ паспорта то 1 апрели 2024 гирифтагӣ, то 1 апрели 2025 ҳуҷҷатҳои ронандагии тоҷикистона ба российскӣ иваз кунед, шумо бе додани экзамен метавонед ки иваз кунед. шахсоне ки баъди 1 апрел гирифтагӣ паспортатона, ВНЖтона, шумо 1 сол вақт доред. масалан агар шумо моҳи декабри 2024 ВНЖ гирифтед ё паспорт гирифтед, ба шумо то декабри 2025 вақт дода мешавад. яъне ки аз ин ҷониб баъди 1 апрели 2024 ҳама шаҳрвандои тоҷикистоне ки омада соҳиби ВНЖ ё соҳиби паспорт мешаванд, 1 сол вақт доранд ки ҳуҷҷати ронандагии худро ба российскӣ табдил диҳанд, не ки бо воситаи экзамен. шахсоне ки то 1 апрел гирифтагӣ
шумо бе экзамен метавонед ки ҳуҷҷатҳои ронандагии худро иваз кунед. Ба-российски. Масъалаи тарҷума, перевод, яъне ки переводи права дар кор ё не. Барои праваи тоҷикие ки ҳуҷҷати ронандагӣ ки пластикӣ аст, барои вай дар ҳудуди Россия перевод дар кор нест. Яъне ки шумо праваи шапалоқ пеш буд калон. Авай нею майдаша дорид, апасолсо мегирид аз Тоҷикистон. Ба фикри ман аз 2010 инҷониб ва мо фақат ҳам пластикӣ метиҳам. Ҳамин хел чиз аст, воинские конвенция мегӯянд. Воинские конвенция ба давлатҳое ҳаст ки ҳамунҷа ба дохил шудагӣ. Дар ҳамон воинские конвенция моям Тоҷикистонам дохил мешавад. Дар 25 давлати дунё мо метавонем ки инчунин дар Россия бе переводи прав, бе тарҷумаи ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ ба рондани мошин машғул шавем. Ба мо ягон кас перевод пурсидан ба ҳақ надорад. Як хел гаишникҳо меқапанд, дар практикаи худ мо шуда гузаштааст ки ба ман бачаҳо занг мезананд, баъди занг заданашон дигар гаишник гап намезанад. Барое ки медонад ки уже қонуна медонад, гап намезанад. Вақте ки шумо қонуна намедонед, ба шумо ҳар хел гапҳое расонда аз шумо ягон чиз рӯёндан ба ҳаракат мекунад, ба шумо фиреб мекунад. Барои ҳамин праваи мо ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ международне, умумиҷаҳонӣ, яъне ки дар 25 давлати дунё метавонем ки бе перевод ба рондани мошин машғул шавем. Ҳамин ки охирон вақтҳо бисёр ҳамихе случиҳо шудааст. Вақте ки шумо полис медорад ва шумо мегӯяд ки ягон нарушение ки шумо меқапад. Мегӯяд ки хоҳӣ ки агар ман туи отдел набарам, хоҳӣ ки ман регистратсия туя бурда тафтиш накунам, хоҳӣ ки ман вақтия бисёр нагирам, аз гузаштани ташхиси тиббӣ, яъне ки дасткаш, яъне ки отказ аз гузаштани ташхиси тиббӣ кун. Вақте ки шумо ба ҳамин чиз розӣ мешед, якум шуморо ба ҷавобгарӣ мекашад, дуюм шумо аз рондани мошин озод мекунад, мошинтонро ба эвакуатор бор мекунад ва шумо ҳуҷҷати ронандагитон бекор карда мешавад. лишени прав. Барои чӣ? Барое ки шумо аз гузаштани ташхиси тиббӣ даст кашидеду шумо дар ҳақиқат ё тамаку кашидагӣ ҳастед, ё арақ хӯрдагӣ ҳастед, ё ягон наркотик кашидагӣ ҳастед. Ин чиза шумо ба гардан мегиред вақте ки шумо отказ мекунед. Барои ҳамин ҳеҷ гоҳ даст накашед. Агар шуморо дошт ягон гаиҷӯ гуфт ки рафтем, ман подозреват мекунам ки ту маст ҳастӣ ё ту наркотик кашидагӣ ҳастӣ, ташхиси тиббӣ мегузарӣ? Мегузарам гӯед. Куҷо ки хоҳӣ ман қатъит мерам, я пройду. Я не курил, не пью, не курю, я готов любую процедуру пройти. Баъд гаи дар ин вақт ба шумо ҳеҷ чӣ гуфта наметавонад ва шуморо ҷавоб медиҳад. Вақте ки шумо ман отказ мекунам мегӯед, уше шумо мувофиқи адвокат бошад ё суд бошад, ягон чиз ки шумо дигар аз ин ҷавобгарӣ озод карда намешед ва шуморо бурда аз 1 сол то 2 сола ҳуҷҷати ронандагитонро лишат мекунанд, яъне ки лишени прав, бо 30 000 штраф мекунанд. баъди 2 сол бошад, баъди 1 сол бошад, рафта праватонро аз дигар экзамен спорида мегиред. Барои ҳамин ҳеҷ гоҳ аз гузаштани ташхиси тиббӣ даст накашед ки дар оянда метавонанд ки праваи шуморо ришат кунанд. Ягон адвокат ба шумо ёрдам наметиҳад. ин чизҳо бисёр рафта гузаштааст. Вақте ки гаишник якта протоколе мехелӣ афорид мекунад, ба вай ин чиз дар кор аст. Агар шумо дар ҳақиқат ягон чи хӯрдагӣ набошеду сари тарс надошта бошед, ба гардан нагиред, гӯед ки ман мерам ҷои хоҳӣ мегузарем. Масъалаи дигар тараф ҳамин ки ҳуҷҷати ронандаи тоҷикӣ кор кардан мумкин ё не? Не. Дар ҳудуди Россия кор кардан мумкин нест. Фақат шумо метавонед ки ба корҳои худ гардеду, яки дар ягон ҷо кор накунед ки агар қапед, без прав ҳисоб мехӯред, а 15 то 25 000 штраф ё 15 сутка бурда маҳкам мекунад. ҳозир одамое пайдо мешаванд ки мегӯянд ки ман 10 сол шуд дастсафка кор мекунам, фудоску мешавад. Яндекс сар метиҳад, дигар корҳо сар метиҳад, дигар службаҳо кор мекунед. Не ки агар шумо қапида тасдиқ кунад ки шумо кор карда истодаед, шуморо бурда ба ҷавобгарӣ мекашад ҳатман.
барои ҳамин шумо вақте ки агар хапидам кор каросиям нагӯед, кор накаросиям, ну брата машина, своя машина, по своим делам езжу. Никогда не говорите, что вы работаете, яъне ки шумо кор карда истодед ба ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ, ки барое ки мумкин нест дар ҳудуди Россия кор кардан ба ҳуҷҷати ронандагии худам. боз ҳозир аз 5 феврал қонуни висилка ба кор медарад. Шахсоне ки ҳуҷҷатҳояшон қонунӣ нест, яъне ки регистратсияшон, мигратсиони карташон, дигар чизошон қонунӣ несту ба реестр дохил карда мешаванд, ҳуҷҷати ронандагӣ беям бекор карда мешавад. Шумоям наметавонед ки мошинро ронед дар ҳудуди Россия ва пули перевод кардан аз 30,000 зоид мумкин нест. ва шумо бояд ки ҷои зистатона ҳатман ба полис муайян кунед. барои ҳамин барои дигаро одамое ки патент доритон, одамое ки паспорти тоҷикӣ доритону мисол правотон российский бемалол кор карда гашта мегиритон. ин қонуни висилка фақат дахл дорад ба одамои беҳуҷҷат. амнистия 3 декабри 2024 аз тарафи президенти рус ба имзо расид. ба ин амнистия ки метавонад ки муроҷиат кунад? ин фақат дахл дорад ба муҳоҷире ки дар ҳудуди Россия қарор дорад. ба тӯли 3 моҳ бошад, 2 моҳ бошад, 10 сол бошад, 5 сол бошад, беҳуҷҷат гаштагӣ дар ҳудуди Россия, не ки видварение, депортация, запрет ягон чӣ надорад. тоза фақат просрочни документош метавонед ки шумо муроҷиат кунед ва ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кунед, а Россия набаромада. агар шуморо дар вақти рафтанатон, дар вақти муроҷиат карданатон қапида маҳкам мекунанд, суд мекунанд, ягон кор мекунанд, шумо метавонед ки дар асоси ҳамин укази 1126 ки 3 декабр имзо шуд абжаловат кунед ва ҳуқуқи худро ҳимоя кунеду ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ карда гиред. одамое ки запрет доред, депортация доред, видварение доред, дигар чиз, ин ба шумо дахл надорад. ё ки патентатон бекор карда шудагӣ, ВНЖтон анулировать шудагӣ, РВПтон, паспортатон, ин қонун ба шумо дахл надорад. ва инчунин ин қонун дахл надорад ба шахсоне ки ФСБ виезашонро маҳкам кардагӣ, яъне ки статьяи 27 қисми 1 прим 1 федеральный закон 114 о порядке въезда и въезда из Российской Федерации. ба ҳамин статьяҳо агар шумо виезатон маҳкам карда бошанд, ин ба шумо умуман дахл надорад. баъд ин ба шахсоне дахл надорад ки дар ҳудуди Тоҷикистон қарор доред. акнун агар ман амнистияба иштирок накунаму Тоҷикистон рафта омаданӣ шавам, чӣ кор кунам? ҳуҷҷатом нест, 5 сол шуд, 10 сол шуд беҳуҷҷат дар Россия гаштем. шумо ба Тоҷикистон мереду, 9 моҳ дар Тоҷикистон местед, 270 рӯз. баъд метавонед ки омада ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кунед. вақте ки шумо дар асоси амнистия ҳуҷҷати худро қонунӣ карда намешед, ба шумо рафта 270 рӯз дар Тоҷикистон истодан зарур нест. дар ҳамин ҷои худаш мигратсиони картаи дубликат метиҳанд, мериду ҳуҷҷатҳое мекунед, патента мегириду ба Тоҷикистон рафта 2 моҳ месидми, 1 моҳ месидми, 3 моҳ месидми гашта мебиёед. не ки агар шумо ҳозир баромада раведу, ҳозир ҳуҷҷататон набошад, шумо бояд ки 9 моҳ дар Тоҷикистон истед. шахсоне ки ҳуҷҷатотон қонунӣ, яъне ки шумо патент доред, пулои патентатон супурдагӣ, регистратсия, ҳамаи чӣ доред, ба шумо ин чиз дахл надорад. шумо метавонед ки 9 моҳ дар Тоҷикистон наистеду, патент доред ку, мебароед, патентатон тамом шуд, гашта мебиёед, бо патент навкара гаштан мегиред, хоҳед агар ҳар рӯз баромада медоред ҳудуди Россия, ягон кас ба шумо ягон чӣ намекунад. мақсад ҳозир инҷа бо одамое пайдо мешаванд ки ман рафтам, мана қапия депорт кард, мана бурда спецприём ва маҳкам кард. бародаратон, хоҳаратон, додаратон ягон каса огоҳ монед ки агар мана бурда маҳкам кунанд, ман нагузарам аз ҳамин проверкаҳо, ҳатман қонуни истода абжаловат кун гуфта, ё ягон адвоката ёфта монед. баъд равед ку рафта якбор ҳаракат кунед ба ҳуҷҷати худро қонунӣ кардан. агар ягон кас ҳуҷҷатҳои худаш қонунӣ карда бошад, ҳатман дар он ба комментария нависед ки шумо рафтед ба ҳамин амнистия муроҷиат кардед ё не. чӣ гуфтанд? ки то ба мардум ин чиз ёрдамаш мерасад. одамоне ки мисол агар худатон уверен набошедон, донитон ки нарушение доритон, донитон ки запрет доритон, депорт доритон, нарафта Тоҷикистон баромада бироветон беҳтар. агар донед ки шумо фақат
ҳуҷҷатотон тамом шудагӣ, яъне ки 5 сол, 6 сол, 7 сол боз гаштед Россия ба ин ҳуҷҷатотон нест, не ки запрет надоред, депорт надоред, метавонед ки ба адлини ҳамун райони худатон муроҷиат кунеду отпечатки палец месупоред, медисина месупоред, анализҳо ҳамаш шурӯъ бурод, ҳамаш нағз бурод, угроза безопасности нашавад дар оддии Россия ва ягон касалӣ надошта бошед, метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кунед. Не ки ин укази Путин, укази 11-26 дахл дорад фақат ба МВД. Агар мисол шумо ба қарори суд, ба қарори ФСБ ягон хел проблематон бошад, ин указ ба шумо умуман дахл надорад. Аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. Ҳатман дар онда ба телеграми мо обуна шуданро фаромӯш намекунед. ё дар якум комментария мемонам силкая, ё ки дар омада қонун РФ нависеду ба шабакаи мо обуна шавед. бо хабарҳои нав ба навро ҳатман ман карда ба шумо пешниҳод кардан ба ҳаракат мекунам.